муассисаи давлатии коллеҷи фарҳанги ҷумҳуриявӣ ба номи Партов Буйдоқов бо мақсади рушду инкишоф ёфтани раванди таълиму тарбия ва омода намудани мутахассисони соҳаи фарҳанг қабули доуталабонро барои соли хониши 2024-2025 эълон менамояд. шумо метавонед аз рӯи 5 намуди ихтисос: таълими мусиқӣ, рӯзноманигорӣ, менеҷменти соҳаи маданияти ҷамъиятӣ, китобшиносӣ ва китобхонашиносӣ ва эҷодиёти бадеии халқ, фолклор соҳиби дипломҳои ихтисосӣ шавед. ҳамзамон давталабон имкон доранд баъди хатми синфи нуҳум дар ин макон таҳсил намоянд. дар муассиса симхонаҳои барҳаво бо таҷҳизоти замони муосир, хобгоҳ барои донишҷӯён, варзишгоҳ ва дигар имкониятҳои таҳсил фароҳам оварда шудааст. нишони мо: шаҳраки Сомониёни ноҳияи Рӯдакӣ, кӯчаи Бӯстон 55. телефон барои тамос 552 555 538.